аз рӯзи аввали соҳибистиқлолии ҳукумати мамлакат ба рушду пешрафти пойтахти тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳри душанбе ҳамчун маркази маъмурӣ сиёсӣ ва фарҳангии сарзамини аҷдодӣ таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. натиҷа ҳамин аст ки солҳои охир мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ба таҳияи нақшаву чорабиниҳо масъалаи ободонӣ ва таъмини шароити созгори зиндагӣ барои сокинони пойтахт аҳамияти хоса медиҳанд. тибқи таҳлилҳо танҳо дар соли 2021 182 иншооту биноҳои ҷашнӣ ба маблағи умумӣ 7 миллиард сомонӣ ба истифода супорида шуданд. аз рафти тадбирҳои созандагӣ дар пойтахти кишварамон шаҳри душанбе барало мушоҳида мегардад ки тавассути корҳои ободонӣ, таҳияи тарҳҳои муосир, ҷиҳати сохтмони иншооти мухталиф аз қабили мактабу бунгоҳҳои тиббӣ, марказҳои хизматрасонии маишию маданӣ, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва чароғону гулзор кардани кӯчаву хиёбонҳо имрӯзҳо ин шаҳри орзуҳо ба як макони дилфиреб, шаҳри сулҳу ваҳдат, хонаи умеди тоҷикону тоҷикистониён мубаддал гардидааст. инчунин солҳои охир бо ташаббуси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон навъҳои гуногуну нодири дарахтони бисёрсолаи ороишиву сояафкан ворид карда шуда дар шоҳроҳҳо, кӯчаву хиёбонҳо ва марказҳои фарҳангиву фароғатии пойтахт шинонида мешаванд. гулу бутаҳо ва дарахтони ороишӣ воридшуда ба мавзеъу маҳалҳо ҳусни тоза мебахшанд ва ҳам барои саломатии инсон фоидаовар ҳастанд ки сокинону меҳмонони пойтахт метавонанд аз зебогии тоҷикистони беҳиштосо дида намоянд. дар шаҳри душанбе тибқи нақшаи генералӣ корҳои ободониву созандагӣ бо маром ҷараён дошта симои пойтахти кишварамон рӯз аз рӯз дилрабо гардида истодааст. таҳлилҳои оморӣ нишон медиҳанд ки дар соли 2021 дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ 227 иншооти варзишӣ сохта ба истифода дода шуданд ки аз он дар пойтахти кишварамон беш аз 60 майдончаи варзишӣ ва бозии кӯдакона бунёд гардида имрӯз сокинони пойтахт аз ҷумла ҷавонону наврасон аз онҳо бо самар истифода мекунанд. бояд ёдовар шуд ки соли сипаришуда дар доираи эълон гардидани шаҳри душанбе ҳамчун пойтахти фарҳангии иттиҳоди давлатҳои мустақил дар соли 2021 зиёда аз 300 чорабинии гуногуни фарҳангиву сиёсии шаҳрӣ ва ҷумҳуриявию байналмилалӣ гузаронида шуд. дастовардҳои солҳои соҳибистиқлолӣ нишон медиҳанд ки шаҳри душанбе дар ин давра ба таври бесобиқа рушд карда бо шарофати сиёсати бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва иқдомҳои созандаи раиси ҷавонони шаҳри душанбе рустами эмомалӣ пойтахти ватани мо рӯз ба рӯз ободу зебо гардида ба яке аз шаҳрҳои зеботарини минтақа табдил ёфта макони писандидаи ҷаҳониён мегардад. пешбурди соҳаи кишоварзӣ аз ҳолати коршоямӣ ва дастрасии техникаи кишоварзӣ вобастагии калон дорад. тибқи маълумотҳои оморӣ оид ба вазъи техника ва мошинолотҳои кишоварзӣ ба ҳолати 1 январи соли равон дар ҷумҳурӣ ҳамагӣ 27600 адад тракторҳои гуногун тамға мавҷуд буда 77% он омодаи кор мебошанд. аз он имрӯзҳо 1613 адад тракторҳои шудгоркунанда, 1100 адад комбайни ғалладарав, 8591 адад ядакҳои тракторӣ, 10315 адад испорҳои тракторӣ, 3387 адад культиваторҳо, 2246 адад тухми пошакҳо, 142 адад комбайнҳои хӯроки чорвоғундор, 493 адад картошкаканакҳо ва дигар намуди техника ва мошинолотҳои кишоварзӣ дар кишту кор ҷалб гардиданд. инчунин бо мақсади баланд бардоштани сифати кор ва сарфакорӣ дар соҳаи кишоварзӣ, ворид кардани мошинолотҳои гуногуни соҳаи кишоварзӣ дар ҷумҳурӣ дар ҳоли идома аст. мувофиқи маълумоти фаврӣ оид ба воридоти техника ва мошинолоти кишоварзӣ дар 2 моҳи соли 2022 ба ҷумҳурӣ ҳамагӣ 319 адад техника ва мошинолоти кишоварзӣ ворид гардидааст. аз он ҷумла тракторҳо 113 адад, комбайни ғалладарав 6 адад, испори тракторӣ 100 адад, тойбанду тагресчин 20 адад, дорупошак 7 адад, картошкашинонак 12 адад, картошкачинак 3 адад, культиватор 4 адад, мошини алафдаравӣ 1 адад, нурипошак 5 адад ва дигар техника ва мошинолоти кишоварзӣ ба кишвар ворид шудааст. илова бар ин ҷиҳати сарфакорӣ намудан дар рафти ҷамъовари зироатҳо ва таъмиру таҷдиди роҳҳои камбудошта, техникаҳои ёрирасони соҳаи кишоварзӣ 47 адад ва техникаҳои роҳсозӣ 3 адад ворид гардидааст.